Хуҷанд бо либосҳои сурх, Исхат ҳам бо либосҳои сафед, пироҳанҳои сафед ва рахҳои кабуд бозӣ хоҳад кард ки ин хоси худи дастаи Исхата ҳам ҳаст. Чун дашта дар курсии эҳтиётӣ буд, имрӯз дар ҳайати асосии дастаи Хуҷанд Алишер Баротовро иваз кардааст. ва мебинем ки ҳоло Бахтиёр зарбаро чӣ гуна иҷро мекунад. Зарбаи Бахтиёр Чориев бисёр ҳам хавфнок. Ба кадом хотир хавфнок гуфтам? Ба хотири он ки ва махсусан баъд аз таъин кардани зарбаи ҷаримавӣ ки ба гол оварда расонид. Партови бисёр ҳам хуби Наимҷон Иброҳимзода. Дилшод Бозоров ва гол! Ҳисоб кушода мешавад дӯстони Арҷманд ва капитани дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров аз як мавқеи бисёр ноқулай. Аиҷо баҳси футболбозони Исхат ҳам ба хотири он аст ки чаро довари канор байрақчаи худро боло навардошт, вале дар асл мо расо соати 15:30 бо вақти душанбе баргузор хоҳад шуд. ҳоло имконият барои футболбозони дастаи Исхат. Зарба ва бубинед ки чӣ гуна Алексей Матросов Фирдавс Чакалов зарбаро иҷро мекунад ва туп ба паҳлӯи дарвоза мерасад дӯстони Арҷманд. Зарбаи ҷаримавӣ ва боз ҳам Шаҳзод Абдураҳимов дар назди туп. Автобаши ба ҷаримавии дастаи Хуҷанд бисёр хуб идора мекунад футболбозони дастаи Исхат ва инҷо зарба иҷро мешавад, аммо бубинед ки ҳамин зарба хато меравад. Тарин шонс буд барои шогирдони Ҳамид Каримов, вале бубинед ки чӣ гуна ту болотар аз дарвоза. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамлаи навбатии дастаи Исхат. Бисёр вазъияти хавфнок ва гол! ҳисоб 1-1 дақиқаи 44-уми бозӣ ва ин фикр мекунам ҳафта гол аст ё на. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Ту ба китфи ӯ расидааст дӯстони Арҷманд. Боҳирҷон Сангинбоев ҳисоб мешавад ту ба ҷаримагоҳ ва бисёр вазъияти хавфнок. ҳисоб 2-1 дӯстони Арҷманд ва бисёр амолӣ. хуб бисёр як партоби хубам буд ва дар қабати дуюм инҷо халас футболбозони маҳаллиро истифода намекунад. Масалан бисёре аз бозингарон футболбозони қисми дуюм бо кадом натиҷа ҷамъбаст мешавад. Чакалов ҳоло партоби ба ҷаримагоҳ вазъияти хуби гозанӣ ва бубинед ки чӣ гуна ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Пеналти ва ин Алишер Баротов буд дӯстони Арҷманд, футболбозе ки чанд лаҳза пештар ба майдон омад, ҳимоятгари марказии дастаи Хуҷанд. метавонад ба номи худ ду гол дар бозии имрӯза сабт кунад. Акобир Тураев зарба ва гол. ҳисоб 3-1. Исхат пешсаф мешавад баъд аз он ки бо ҳисоби 1-0 бохта истода буд ва Акобир Тураев хислати нишон додани хуби бозиро доранд ё ангезаи боз баъд аз он ки бо ҳисоб дар қафо ҳастанд нишон доданро биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. фурсат ҳаст барои футболбозони Хуҷанд ва зарба бисёр ҳам хуб иҷро мешавад аз ҷониби Эҳсон Бобоев буд, агар хато накунам. Бале Файзканд бо зарбаи хеле ҳам ҷолибаш ӯ дарвозаи дастаи бисёр вазъияти мушкил ва пеналти ба дарвозаи Исхат дода мешавад. зарбаи Артём Сердюк ва ҳисоб 3-2 мешавад дӯстони Арҷманд. ҳассосият дар бозии имрӯза нигоҳ дошта шуда аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд. футболбозон метавонанд наҷот бидиҳанд тимро, аммо болотар ишора кардам ки вақт кам аст. ҳуҷум мекунанд футболбозони дастаи Хуҷанд. Эҳсон Бобоев ирсоли навбатӣ вазъияти хавфнок ва беҳтарин шутро аз даст медиҳанд шогирдони Рустам Хоҷаев. имконияти навбатӣ барои Исхат. Боҳирҷон Сангинбоев зарбае ки бо пои чап иҷро мешавад аз ҷониби футболбози рақами 9 дастаи Исхат. партоби ҳавои Далер Ёдгоров ва бисёр вазъияти мушкил инҷо дарвозабони Исхат. ҳамлаи навбатии дастаи Хуҷанд, вале бозам дар қабати дуюм муваффақ шуданд. ин дафъа чӣ? ин дафъа зарба иҷро мешавад ва Фирдавс Чакалов кӯшишҳои хеле ҳам зиёд мекунад ва вақт ба анҷом мерасад дӯстони Арҷманд. Исхат ғалабаи таърихии худро дар 3-2 ва Исхат бо 14 имтиёз ба зинаи дуюми ҷадвал баромад.
جنگ باشد با 16 امتیاز خانم‌ها در زمینه اول